Ассалому алейкум ҳамватанони азизу гиромӣ. Ба ҳамаи шумо расонданӣ ҳастам ки рӯзи 13 апрел дар шаҳри Хуҷанд, мактаби Оксфорд, ман мегузорам тренинг управление персонал. Яке аз беҳтарин тренингҳое ки ман разработка кардаги ҳастам. Результати 26 сол бози кори ман, зиёда аз 24 та компания ки худам сохтам, 624 бизнесменон индивидуална дарсоёман ба хондагӣ. Ҳамин результат ман методе ки беҳтарин разработка кардаги ҳастам ки шумо метавонед ки истифода бурда як командаи бақувват сохтана. Командаи бақувват ин фундаменти бизнеси шумо. Дар бораи чӣ гап мезанем? Чӣ хел кадри беҳтарина ёфтан, аз куҷо ёфтан, чӣ хел вай филтр кардан, кадом нишондодҳо хати чӣ хел вай ба задача мондана, кори вая шумо измерият кардан метавонед, чӣ хел кори вай шумо чейну баркаш кардан метавонед, чӣ хел оплата кардан, чӣ хел мотиватсия додан. Ҳамин чиза ман ёд метиҳам. Рӯзи 13 апрел дар мактаби Оксфорд мегузаронем тренинг ба номи управление персонал. Баъд аз ин тренинг шумо ба командаи бақуввате пайдо мешавед ки бор 3 баробар мумкин ё 5 баробар прибили шумо зиёд кардан тавонад. Як дуюмаш ин ки шумо ба вақт пайдо мешавад. Вақте пайдо мешавад ки барои худатонам зиндагӣ кардан ба имконият пайдо мекунед. Рӯзи 13 апрел во мехӯрем дар мактаби Оксфорд.